дар шаҳри Хуҷанд ва ноҳияҳои атрофи он барфи нахустин борид. Ин барфи деринтизор аз соати 3 субҳи имрӯз санаи 5 декабр ба назар расид. Барф чанд мушкилот дар роҳҳоро ба миён овард ва он сабаби танбашавии роҳҳои асосии шаҳри Хуҷанд гардид. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд дар ҳамҷойгӣ бо корхонаи давлатии истифодабарии роҳҳои шаҳр ситоди махсусро ташкил намуданд. аъзои ситод барои бартараф намудани оқибатҳои барф дар роҳҳои асосӣ ва роҳҳои мушкилгузар тариқи 4 нақлиёти махсус маводи зидди лағжишро пошиданд. ин кор шабона низ сурат гирифта то соати 10 санаи 5 декабр тақрибан 53 тонна маводи зидди лағжиш пошида шуд ки таркиби он намак ва хumi шусташуда мебошад. کجاها سخت دیدم کجاها و چاش دیدم کلامون دارم شبانه برام تحتیار کنم بابا این چاش ин гурӯҳи кории ситод ки мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд таъсис додааст, роҳи асосии маҳаллаи чашмаи шаҳрро бо маводи зидди лағжиш таъмин мекунад. яъне дар роҳи асосии нақлиётгард маводро мепошанд то ронандагон ҳангоми идораи автомашина ба мушкилӣ дучор нагарданд. 5 нафар коргарон, 2 нафар коргарони инженер-техникӣ омода буданд ки дар аз аввали шаб омода корҳои бартарафкунӣ рафта истодааст. дар ҷойҳои хатарноки шаҳри Хуҷанд, дар ҷойҳои баландиҳое ки мошинаҳо бо ҳаракати мунтазими худ давом доданашон корбариҳо рафта истодааст. ҳоло барои ин 500 тонна маводи зидди лағжиш дар корхонаи мо омода аст. дар ҷойҳои хатарноки шаҳри Хуҷанд мо пешакӣ бароварда маводҳои зидди лағжишро омода намудаем. он ҷойҳое ки ҳам техник нақлиётҳо ҳаракаташон дар ҳамин ҷойҳо чи аст? баландишебиҳо, болоҳои кӯпрукҳои 2 адад кӯприки ҷашнӣ ва кӯприки кӯҳна дар шаҳри Хуҷанд ҳаст. ҳамин ҷойҳо ҷойҳои хатарнок, ҷойҳои гардишҳои ки мошинаҳо бо ҳаракати худ суст ҳаракат мекунанд. дар он ҷойҳо ҳаракат хатарнок аст дар вақти боришоти барф. дар ҳамин ҷойҳо маводҳои зидди лағжиш бисёртар корбарӣ карда мешавад. новбаста аз корҳои бартарафкунии оқибати барф, яъне пошидани маводи зидди лағжиш, барфи нахустин чанд нақлиётҳоро ба садама дучор кард. ҳарчанд садама марговар набуд, аммо барои ронандагон хароҷоти зиёдатиро ба бор овард. ин ҳолат аз ҳисоби лағжидани чархи автомашинаҳо ба вуқӯъ пайваст, зеро бештари автомашинаҳо чархашон баҳорона буда ба обу ҳавои фасли зимистон мутобиқат намекунад. برای پیشگیری صدمه‌های راه نقلیاتی در وقتی زمستان همه روزه از طرف کارمندان شعبه بازرسی دولتی اتومبیل و شعبه‌های در آن وابسته شده در منطقه‌هایی که به آنها وابسته شده برای پیشگیری صدمه‌های راه نقلیاتی سفربر کرده شده است. бино ба иттилои нозири шӯъбачаи тарғибот ташвиқоти шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар вилояти Суғд субҳи имрӯз дар минтақаи якуми вилояти Суғд, яъне шоҳроҳи ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва шаҳри Хуҷанд 82 нафар нозирони роҳ сафарбар шуданд то барои ронандагон кӯмак намоянд ва садди роҳи танбашавии нақлиётҳору садамаҳоро гиранд. Зурши Мафнушкурова, Наимҷон Оюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.